се бозии даври ҳаштуми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ дар як вақту соат оғоз гардиданд, ки дар доираи бозиҳои даври мазкур тими футболи Локомотив Помир дар майдони худ дастаи Хуҷандро пазируфт. дар нафасҳои нахустин меҳмонон ба задани гол мушарраф шуданд. муаллифи зарбаи ҳадафрас ҷониби дарвозаи Локомотив Помир Дилшод Бозоров гардид. бо ҳамин як гол қисмати аввали вохӯрӣ хотима ёфт. дар пайти дуюми рақобат саидтараш дар дақиқаи 63-юми дидор ба футболбозони дастаи Хуҷанд муяссар шуд, ки голи дуюмро ба самар бирасонанд. муаллифи гол Фирдавс Чақалов гардид. дастаи файзканди ноҳияи восе дар доираи бозиҳои даври ҳаштуми лигаи олӣ қаҳрамони феълии кишвар дастаи Истиқлолро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб қабул намуд. баъди садо додани суруди миллии Тоҷикистон аз ҷониби масъулини Федератсияи футболи Тоҷикистон, беҳтарин сармураббӣ ва футболбози моҳи июн қадршиносӣ карда шуданд. бо хулосаи лигаи футболи Тоҷикистон сармураббии дастаи Истиқлол Виталий Левченко, беҳтарин сармураббии моҳи июн ва нимҳимоятгари дастаи Истиқлол Эҳсони Панҷшанбе унвони беҳтарин бозигари моҳи сипаригардидаро соҳиб шуданд. ёдовар мешавем, ки дастаи файзканди ноҳияи восе баъди таъсис ёфтанаш бори аввал дар бозиҳои расмӣ бо дастаи Истиқлол рӯбарӯ шуд. дастаи Истиқлол ба ҳайси муддаии асосӣ барои дарёфти ғолибият дар бозии имрӯза аввалин шуда ҳисоби бозиро кушод. баъди партофти ниҳоят олии нимҳимоятгари даста Эҳсони Панҷшанбе Манучер Ҷалилов ба задани голи аввал дар бозӣ ва даҳумин голи хеш дар мавсими имсола шарафёб гардида дастаи Истиқлолро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. шогирдони Виталий Левченко баъди ин гол якбора бозигузории худро дар майдони рақиб бештар намуда, баъди як ҳуҷуми бобарор аз тарафи рости майдон ба задани голи навбатӣ даст ёфтанд. муаллифи голи дуюми дастаи Истиқлол яке аз ҳамлаварони беҳтарини лигаи олӣ Шеридин Бобоев гардид, ки ӯ дар дақиқаи 24-уми бозӣ баъди хато дар хати ҳимояи Файзканд голи навбатии худро дар мавсими имсола ба ҳадаф расонид. бо гузарош шудани 5 дақиқа саҳитараш дар дақиқаи 29-уми бозӣ голи сеюми дастаи Истиқлол ба ҳадаф расонида шуд. баъди як ҳуҷуми созмондода аз ҷониби ҳамлавари меҳмонон Шеридин Бобоев, Алишер Ҷалилов низ ба задани голи зебо шарафёб гардид, ки дар ин гол саҳми Манучер Ҷалилов бо як партофти головар ҳуҷуми созмондодаи ҳамдастагонро ҷолибтар намуд. дар дақиқаи 43-уми бозӣ боз ҳам Манучер Ҷалилов як зарбаи нишонрас тарафи дарвозаи соҳибони майдон зад, ки дарвозабони дастаи Файзканд Фатҳулло Бобоев тӯбро баргардонид, вале ҳимоятгарон дар ин ҳолат чандон кори худро дуруст анҷом дода натавонистанд ва Алишер Ҷалилов голи дуюми худро дар бозии имрӯза вориди дарвозаи Файзканд намуд. бо ҳамин қисми аввали бозӣ бо ҳисоби 4-0 ба анҷом расид. дар қисмати дуюми бозӣ бошад, сармураббии дастаи Файзканд Тоир Муминов дарвозабон ва яке аз нимҳимоятгари дастаро иваз намуда, дар хати ҳуҷум бошад тағйирот ворид намуд. дастаи Файзканд ҳарчанд дар қисми дуюми бозӣ чанд ҳолати хуби голзаниро созмон дода бошанд ҳам, вале барои кушодани ҳисоб муваффақ нагардиданд. дастаи Истиқлоли Душанбе низ дар қисми дуюми бозӣ футболбозони ҷавони худро ба майдон овард, вале ба ин футболбозон ҳам имкон фароҳам нагардид, ки дарвозаи рақибро рахна намоянд. бояд гуфт, ки дар қисмати дуюми бозӣ дарвозабони дастаи Файзканд дасти кам 5 ҳолати хуби голзании дастаи Истиқлолро барбод дода, имкон надод, ки голҳои дастаи рақиб афзун шаванд. ҳамин тариқ дидори аввали дастаҳои Файзканд ва Истиқлол бар нафъи дастаи қаҳрамони феълии мамлакат бо ҳисоби 4-0 ба анҷом расид. Игра по такой погоде всегда тяжело играть, потому что очень жарко было, первый тайм особенно, но я благодарен своим ребятам, что они решили игру в первом тайме, и во втором тайме мы практически доигрывали, поэтому весь результат он был сделан в первом тайме. Побольше голов нет, установка во втором тайме, я попросил ребят, чтобы больше контролировали мяч и поберегли силы на крайнюю игру, которая будет с Локомотивом Помир. Вторая игра дома на домашнем стадионе со вторым, с лидером чемпионата, немножко уровень пока не соответствует того, что мы, смогли противопоставить команде «Стеклол». Очень много ошибки, и ошибки очень детские, из-за которых команда «Стеклол» наказала нас. Все голы практически мы сами себе привезли, а команда «Стеклол» использовала. Команду «Стеклол» с победой поздравляю. А нам надо работать, и я думаю, что надо укрепляться. Если мы хотим что-то достичь, надо укрепляться, а то есть игроки некоторые, которые очень уверенно себя почувствовали, что не хотят доказывать свое место на поле, уверенно себя чувствуют. Так не должно быть в футболе.
дар даври ҳаштуми лигаи олӣ дастаҳои душанбе 83 ва Истаравшан муқобили ҳам бозӣ карданд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат доир шуд. рақобати ин ду даста аз оғоз то ба анҷом пуршиддату тамошобоб ҷараён гирифт. ҳанӯз аз дақиқаҳои аввали бозӣ суръати баланд ва ҷазобият дида мешуд. дар дақиқаи 17-уми бозӣ барои сарвони Истаравшан Илҳом Баротов аз ҷаримаи 11-метра имкон шуд то ҳисобро кушояд. сабаби зарбаи пеналти расиши тӯб ба дасти ҳимоятгари душанбе 83 Иззатулло Рӯзиев буд. ҳамагӣ баъди 6 дақиқа футболбози дигари дастаи Истаравшан Қаҳрамон Ҳомидов бо як зарбаи қавии худ ҳисобро 0 бар 2 кард. баъди дақиқаи 25 ҳамлаҳои пайдарпайи мизбонон ба чашм мерасид. аллакай дар дақиқаи 27 ҳамлагар ва сарвони дастаи душанбе 83 Элчибек Рашидбеков ба задани гол даст ёфта ҳисобро 1 бар 2 намуд. дар дақиқаи 39 ҳамлагари дигари дастаи мизбон Хуршед Абдуллоев ҳисобро 2 бар 2 намуд. бо ҳамин натиҷа дастаҳо ба танаффус баромаданд. баъди танаффус бозӣ тамоман ранги дигар гирифт. дастаи душанбе 83 пайваста бо ҳуҷумҳои хафноки худ хатти дифоъи рақибро дар ҳолати ногувор мемонд. аммо дар як ҳолат баъди дағалона бозӣ кардани ҳимоятгари дастаи душанбе 83 довари ин дидор Саёҷон Зайниддинов бо нишон додани баргаи зарди дуюм Далер Имомназаровро аз майдон хориҷ кард. ба фарқ аз интизориҳо баъд аз як нафар камтар монданашон футболбозони мизбон ба рақиб таслим нашуданд, балки бозии ҷолибтареро нишон доданд. баъди созмон додани аксулҳуҷуми босуръат дар дақиқаи 60-уми бозӣ сарвони дастаи душанбе 83 Элчибек Рашидбеков голи сеюми дастаашро зада ҳисобро 3 бар 2 намуд. аммо ин охири кор набуд, чаро ки футболбозони Истаравшан баъди 3 голи пайдарҳам ба дарвозаашон сар дода дигарбора ба худ омаданд. дар дақиқаи 83 боз ҳам сарвони меҳмонон Илҳом Баротов ба задани гол даст ёфта баробариро дар ҳисоб таъмин сохт. баъди баробар шудани ҳисоб дастаҳо барои ба даст овардани 3 имтиёз кӯшишро бештар карданд. ҳар ду тараф ба задани голи пирӯзиовар наздик буданд, вале муваффақ нашуданд. бо ҳамин бозии ҷолибтарини даври ҳаштуми лигаи олӣ байни дастаҳои душанбе 83 ва Истаравшан мусовӣ 3 бар 3 ба анҷом расид. бозӣ хеле ҷолибу шавқовар гузашт. имрӯз ҳам хел буд ки ҳам мо метонистем буридан ва ҳам рақибон, лекин дар нимаи дуюм мо рақиб даҳкаса монд ва вазъиятҳои худро мо истифода набурдем. ҳама медонистем мо мушкилот доштем. барои ҳамин мушкилои мо буд ҳамин дарвозабон ва хатти ҳимоя. кам кам оҳиста оҳиста ба худ омадастем ва фикр мекунем ҳафта ба ҳафта беҳтар мешем. В первом тайме мы чуть-чуть расслабились, как бы и чуть-чуть недооценили, да, как бы соперника. Но собрались с пацанами, всей командой и начали уже игру собирать, чтобы идти на победу. Но то, что момент было красное, я не думаю, там красного вообще не было. Даже касание, я думаю, со стороны судей. Еще надо момент досмотреть, смотреть и вывод сделать. И в концовке что-то вообще в меньшинстве как бы играли в 3 защитника. И надо было чуть-чуть подыграть, помогать в защите. Но не получилось. дар даври дидорбинии навбатӣ дастаи хатлони шаҳри Бохтар дар майдони худ бо тими Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ рақобат намуд. пайти аввали майдондорӣ 1 бар 0 ба охир расид. голи ягонаро ҳамлагари тими хатлон рақами 10 Худоидод Узоқов ба самар расонид ва бо ҳамин дастаҳо ба танаффус баромаданд. қисмати дуюми бозӣ бошад бо кӯшишу талошҳои тарафайн оғоз гардида тезу тунд ҷараён гирифт. танҳо дар 10 дақиқа ба анҷоми бозӣ мондан хатлониҳо бо задани голи дуюм даст ёфтанд. муаллифи гол ҳамлагар Сунатулло Исмоилов мебошад. бо гузарош шудани чанд дақиқаи дигар ҳамлагари тими Куктош Азизбек Султонов тури дарвозаи соҳибони майдонро рахна сохта ҳисобро 1 бар 2 намуд. ҳамин тариқ ба охири дастаҳои хатлони шаҳри Бохтар ва Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ 2 бар 1 бар суди хатлон хотима ёфт.
дастаи клуби марказии варзиш артиш бозии худро дар даври ҳаштумин чемпионати кишвар дар майдони худ бар муқобили Регар Тадаз баргузор намуд. Дар ин вохӯри аз оғоз то анҷом соҳибони майдон бартарӣ бештар доштанд. ҳисобро Дилшод Восиф дар дақиқаи 27 боз намуд. пеш аз анҷоми қисми аввал Шервони Мабадшоев аз дастаи клуби марказии варзиш артиш як голи дигар зада бо ҳисоби 2-0 футболбозон ба танаффус баромаданд. Дар дақиқаи 79 Нозим Бобоҷонов бо истифода аз як ҳолати голзанӣ дарвозаи соҳибони майдонро рахна сохт. аммо Шервони Мабадшоев дар дақиқаи 90 голи дуюми худ ва сеюми тимашро дар ин вохӯрӣ ба самар расонида ғалабаи артишиҳоро таъмин сохт. пас аз ин пирӯзӣ шогирдони Сергей Житский ба ҷои чоруми ҷадвали Лигаи Олӣ баромаданд.